ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба кулли тамошобинони шабакаи мо Насим ДЖ. Дӯстони азизам, хуш омадед ба канал. имрӯз 27 сентябри соли 2023 1000 рубл ба 114 сомонӣ баробар. Дӯстони азиз, дар навор имрӯза бо хости подписчикҳо буд якчанда мошинҳои Nexia ба навор гирифтем, пешкаши шумо мегардонем. аз ҳаматон хоҳед дӯстон дар канал подписия кунед, лайк мондаро фаромӯш накунед. иншоалло мо ҳамрӯза видеои беҳтарин барои шумо пешкаш мекунем. касоне ки дӯстон ягончи мошин, хона, замин, квартира дошта барои фурӯш ва реклама кардан, номерҳое ки дар экран мебинем бар ҳам сурат ва маълумотро равон кунед. иншоалло мо дар видеои оянда ҳатман техникаи шуморо реклама мекунем. дастгириро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешраи мост. тамошои бо фароғат дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. иншоалло ки бениҳоят навори хуб шудагай дар якҷо ба ҳазуру чой дам карда бишинед. дӯстони азиз, иншоалло ман бовар дорам аз ҳамаи видеои мо яктатон соҳиби мошини беҳтарин мешавед. лайкҳоро обязательно бизанед. тамошои бо фароғат. дӯстони азиз, мо ба шумо як ширкати боварнок тавсия медиҳем. ширкати Сабр Экспресс мебошад ки тӯли чанд сол таҷрибаи корӣ дорад. мошинҳояшон мошинҳои замонавӣ комфорт мебошад. ширкати боварнок аз дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим ДЖ салом ҳастем. иншоалло ки мо мошинҳои хубу замонавӣ мегирад, мебарадору 24 соат алоқа кунед. иншоалло ки дар хизмати шумо аст. марҳамат дӯстон, ба ҳаматон роҳи сафед. худованд нигаҳбонтон бошад. ширкати Сабр Экспресс дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин мошини фурӯши мо. дар навор имрӯза Honda Saliera Sasaki соли баромад 2013, объеми мотори 2.4, коробка передачи автоматика, сӯзишвориш танҳо бензин. мошин мега дӯстон дар ҳолати беҳтарин қарордод ва қарордод дар шаҳри Душанбе. мошина дӯстон мега аз Корея мақсад навовардагим, ҳолатш беҳтаринай. қарордод дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон сарошна мега сундар кора бо нархи 97,000 сомонӣ, 97 таш мега боз муомилат дорад. марҳамат дӯстон, телефонҳо барои тамос, номерҳои ватсапаш мондаги занг бизанед. аз номи канали мо Насим ДЖ ҳатман салом расед. боз иншоалло ки арзони хуб мекунад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мо навори Nexia-ро сар мекунем. дар як ҷо ба ҳазор бишинед. тамошои бо фароғат ба ҳаматона. мегузарем ба якумин Nexia фурӯшӣ. соли баромад 2001 солда, объеми мотори 1.6, коробка передачи механикаи дӯстон, сӯзишвориш гази бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина дӯстон 24000 сомонӣ мега, ҳолатиш беҳтарин. дискҳои пластҳои 4 та балони нав, ягон ҷо мега задагӣ пуштагӣ надорад дӯстон. нархи мошина 24000 сомон мега. телефонҳо барои тамос 934 10 01 27. ба ҳамин рақам дӯстон занг бизанед, маълумоти пора ва аниқтани мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстон азиз, фикри шумо ба мо хеле зарур аст. мақсад ки пагоҳ чӣ хел мошин мехоҳед, ҳатман дар комментар нависед. кадом маркаи мошина мақсад бигем бадро, ма ҳамои як мошина ба шумо обзор карда пешкашатон мегардонем. аз ҳаматон хоҳед лайкҳоро бизанед бадро, мақсад ки дар комментария Насим ТЖ ба пеш нависед. иншоалло ки ба моро мотиватсия хуб метавад. бо мо ҳамрӯза мо бақувват мешавем, видеои беҳтарин барои шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, сеюмин мошини фурӯши мо якто мақсад ки Nexia бо нархи арзон ва састени беҳтаринай. Nexia бадро соли баромадаш 1996, объеми мотори 1.6, коробка передачи механика, сӯзишвориш гази бензин, дискҳои 5 списа, ҳолатиш беҳтарин, 4 дар электропакет, салон тоза, ягон ҷо мега задагӣ пуштагӣ дӯстон надорад. ҳамаш қоидавия бадро. мақсад ки Nexia беҳад тайёр кардагӣ барои худша сарошна сумдаркорай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 24000 сомони дӯстон. телефонҳо барои тамос 006 77 92 22. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти пора ва аниқтани мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
мегузарем ба чорумин мошини фурӯши дӯстони азиз Daewoo Nexi соли баромадаш 1995 объем мотораш 1.6 литр коробка передачи механика сӯзишворияш гази бензин мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардора ва қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир яъне Ҷайҳун. нархи мошина 12500 сомонӣ мегӯяд. марҳамат дӯстон, телефонҳо барои тамос 935 19 14 15 ва ҳамин рақам бардора занг бизанед. маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба панҷумин мошини фурӯши Daewoo Nexi соли баромадаш 1995 объем мотораш 1.6 литр коробка передачи механикай сӯзишворияш бензини газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардора ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошина 16000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, мақсад ҳамин қадар маълумот додагия ба бори мора якдиҷош мақсад дар сарапина каталаб астае. мақсад маълумоти пурратарашро соҳибаш мегӯяд. мақсад касоне ки хадро бошад дар номерҳои рекламада занг бизанед. телефонҳо барои тамос 907 02 90 29 ва ҳамин рақамҳо занг бизанед. маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. мегузарем ба шашумин мошини фурӯши Daewoo Nexi соли баромадаш 1996 объем мотораш 1.6 литр коробка передачи механика сӯзишворияш бензини газ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардора. салон тоза бардора я мақсад ки 4 балони 80%. ҳолаташ беҳтарин дӯстони азиз. мақсад краска талаб нестай. марҳамат занг бизанед. маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худашон пурсон шавед. нархи мошина 12000 сомонӣ мегӯяд. телефонҳо барои тамос 918 89 74 00. марҳамат дӯстон, занг бизанед. маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. Уважаемые пассажиры, в терминале номер 1 продолжайте регистрацию на рейс 201, вылетающий по маршруту Душанбе-Москва. ассалому алайкум дӯстон, авиакассияи Али Қорӣ бо ринок ва арзон акнун ба мо имкон медиҳад ки бо осонӣ соҳиби чиптаи самолёт шавем ва ба тамоми кунҷу канори олам сайр намоем. бетанаффус 24 соат дар хизмати мо ва шумост. чиптаҳо ба тамоми аэропортҳои гуногуни рӯи олам ҳаст. дар ҳолати хатогӣ ё нуқсоне дар ҳуҷҷатнигории чипта, авиакасса зарари шуморо ба зиммаи худ мегирад. мегузарем ба ҳафтумин мошини фурӯшии мо Daewoo Nexi соли баромадаш 1995 объем мотораш 1.6 коробка передачи механика сӯзишворияш гази бензин мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бардор ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин мега ҳуҷҷати солона дорад. нархи мошин 15000 сомонӣ. телефонҳо барои тамос 501 10 01 26 ва ҳамин рақам бардора занг бизанед. маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, мо якто рекламаи граница дорем. мақсад ки граница ширкати боваринок аст. иншоалло бардора аз номи канали мо ҳатман занг бизанед. мо касоне ки мазаҳар матнам бародарони қариб аз ҳаматон хоҳиш ба ҳамон бародаро мақсад занг бизанед. иншоалло ки беҳтарин инсон аст, беҳтарин мошинҳо дорад. марҳамат муроҷиат кунед бардора. границаш реклама кардагием. мегузарем ба ҳаштумин мошини фурӯши бардор Daewoo Nexi соли баромадаш 1995 объем мотораш 1.6 коробка передачи механика сӯзишворияш гази бензин мошин як моҳи дига мақсад ҳуҷҷат дорад. дар ҳолати миёна қарор дорад бардор. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошина 11400 сомонӣ мегӯяд. мақсад ки дар ҳолати миёна бардор якдиҷош сарапина кор дорад, якдиҷош краска каталаба я мақсад якта майдача дига кор дорад.
қарордод дар шаҳри Ҳисор нархи мошин 11400 сомон нархи охириша дӯстон. Мега ягон тин кам намешавад, ҳолатиш беҳтарин. Марҳамат дӯстон, занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон дастрас кунед. мегузорем ман нӯҳумин мошини фурӯши дӯстони азиз Daewoo Nexi соли баромадаш 1994 объем мотораш 1.6 литри, коробка передач механика, сӯзиш ворияш гази бензин. Мошин дар ҳолати беҳтарин ба ҳозор соҳиб қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Боғтар, Қорғантеба. Нархи мошина 18000 сомон мегӯяд дӯстон. дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд мошин ягон мушкилӣ надорад, дар ҳолати беҳтаринай. Ана ягон ҷош маҳра сварка карги нестай, чашкиёш созан, дискҳои прастой краска карги. балонои 80%, нархиш 18000 сомони. Телефонҳо барои тамос 905 81 0070 ба ҳамин рақамҳо занг мезанед бардоро. маълумоти пурра ва аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед обязательно. Касоне ки мақсад ягон чиз дошта бошед барои фурӯш ва реклама кардан мошини хона, замин, квартира ёки ягон техника, ягон маҳсулот дошта бошед, номерҳои мо дар аввали видео мондагӣ, номерҳои WhatsApp, сурат ва маълумоташ равон кунед. Иншоалло мо дар видеои оянда ҳатман техникаи шуморо реклама мекунем. мегузарем ба даҳумин мошини фурӯши дӯстони азиз, як Toyota Daewoo Nexi ёфтем ки ана тюнинг кардаги, ҳолатиш беҳтарин, мақсад ки аз нол рост кардаги, беҳтарин кардаги, соли баромадаш 1996, объем мотораш 1.6, коробка передач механика, сӯзиш ворияш гази бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ ба ҳозор қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Нархи мошина 22000 сомонӣ мегӯяд бадро. краскаш нав кардаги, салон тоза, чухолои нав кашидаги, мотору коробка хадаош ҳамаш 100% бадро. ҳамаш беҳтарин, мақсад ки мошин нахадаояд, 4 электропакет. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 22000 сомонӣ, ҳолатиш беҳтарин дӯстони азиз. марҳамат, касоне ки агар хадо бошад дар номерҳои экранда занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба 11ум мошини фурӯши мо, як то Daewoo Nexi D ёфтем. мақсад соли баромадаш 2010, объем мотораш 1.6, коробка передач механика, сӯзиш ворияш танҳо бензин. бадро мақсад газ бензин нестагем, мо хато нестагем, бензини холия. мошин дар ҳолати беҳтарин бародар қарор, масалан 4-5 масалан ки аз Федератсияи Россия овардагим, қарор дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20000 сомонӣ, лекин бе растамошка кардаги нестай. нархи мошин 20 бадро. номерҳое ки дар рӯи экран мебинед, номерҳои прастоишанд дӯстон, номерҳои дастиш. села марҳамат, касоне ки хадор бошад дар номерҳои экранда занг бизанед, маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯши мо, дӯстони азиз, боз як Toyota Nexi беҳтарин ёфтем. соли баромадаш 2007, объем мотораш 1.6, коробка передач механика, сӯзиш ворияш гази бензин. мошин як сола ҳуҷҷат, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, балонош нав, дискҳои прастой, як сола ҳуҷҷат, қарор дорад дар шаҳри нав. номерҳои транзит дӯстон, ҳолатиш беҳтарин. нархи мошина 25000 сомон мега. вариантҳои алиширам ҳастай ба ягон Nissan Maxima ё ин ки мақсад ки Toyota марк диққатӣ алиш мешавад. марҳамат дӯстон, касоне ки агар дошта бошед ё ин ки мақбул дошида бошад, занг бизанед, маълумоти пурра ва аниқтаашро аз худашон дастрас кунед. мегузарем ба 13ум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли баромадаш 1995, объем мотораш 1.6, коробка передач механика, сӯзиш ворияш танҳо газ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бардро ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин ягон мушкилӣ надорад, дискҳои беҳтарин. нархи мошин 12000 сомонӣ дӯстон. якдуҷош мақсад меличофи кор дорад бардро, мақсад ами кузефи пешаш, якдуҷош сарапина кор дорад. нархша 12000 сомонӣ, ҳолатиш беҳтарин. марҳамат, касоне ки Nexi хал бошед 908 82 28 41 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, баъдро маълумоти аниқи мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
мегузарем ба 14 мошини фурӯшии Daewoo Nexi кузови хачбек. соли баромадаш 1996, объем мотори газ 16, коробка передач механика, сӯзишвориш бензини газ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор коробка хайдовиш ҳамаш 100%, балонош 4 та балони 80%. қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. нархи мошина дӯстон 18000 сом мега. ҳолатиш беҳтарин. мақсад мошин нахаду кор мекунад. бадро марҳамат, касоне ки хадо бошад дар номерҳоро экрамда занг бизанед, баъдо маълумоти аниқи мошинро аз худашон пурсон шавед. дӯстон азиз, раҳмати калон барои дастгирии беҳтарину аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастам. мақсад ки бадро шумо Daewoo Nexi гуфтад як навор кунед, баҳри шумо мо кофта ёфта пешкаши шумо гардонем. дастгири моро аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед. дастгири шумо пешрави мост. касоне ки мақсад чӣ хеле мошин мо мехоҳем дар навори пага дидан, ҳатман тай комментария бинависед. комментария 250 комментария кунед. ҳамин видеоро 1000 та лайк кунед. мо аз шумо бениҳоят миннатдор ҳастем. дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад. то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳбон.